аз пушти мошинҳои хитой бисёр бачаҳои мо ба доми фиребгарон ғалтида пулҳои калони худро аз даст доданд. агар шумо ҳам оиди чунин ҳолатҳо фаҳмида бошед, ҳатман дар комментария нависед. ба мо низ ҳар ҳафта як ё ду нафар бо ин мушкилӣ муроҷиат мекунанд, вале бефоида пулҳои онҳоро дигар баргардонда намешавад. ҳама инро мо ба ҳисоб гирифта роҳи ҳаллашро пайдо кардем. бо заводҳои калон шартнома кардем, аз сабабе ки зиёд мегирем бо нархҳои арзон аз бозор дида арзонтар медиҳанд. мисол, ин мошинҳое ки дар рӯи экран мебинед, дар 7 рӯзи корӣ метавонед аз дохили Тоҷикистон дастрас кунед, яъне сиб кулма. аз Тоҷикистон бародаро аз мо аллакай якчанд то гирифта дар ҷояш фурӯхта боз 8-10 тои дигар заказ карда истоданд. Макай наози у мошина бовар ки яча дамо рафт фурӯхтум, яча додарам овард. Сета оплата кардагем, ози сон плюсош бояд будро ҳафта. Амура гуфтум агар ки мешид бо ягон десета дига мо заказ мекардем, ша оплата чамаша мекардем. бо плюси ва яка аён дар кора мо десета дига. Перевод карда будем. паспортро арой карда будем ва уже брон карда барои ма 7 шумо расми паспортро равон мекунед, мо контракт карда ба шумо равон мекунем. дар асоси ҳамин шумо банк рафта пулро қоидави қонунӣ мегузаронед. пас аз 7 рӯзи корӣ шумо аз кулма мошинҳоро метавонед гиред. дӯстон, мошинҳое ки дар наличӣ аст, нархҳояшро як бор аз назар гузаронед. агар имконият ҳаст ё гирифтанӣ бошед, баъдан ба ин рақамҳо муроҷиат кунед.